хонаи фурӯшӣ байни Автовокзал ва Правсоюз. Доми пайкар мебошад. Ду хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 13-ум ошунаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошуна иборат аст. Техпаспорт дорад. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳам бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, ҳам бе чизу чорааш. нархи хона бошад 798 000 сомонӣ, 73 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. ҳуҷҷатхона бо ҳамом, ошхона, дар хона 3 телевизор аст, 2 кондитсионер. ин меҳмонхона. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истихонатӣ. ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 97 14 55 15 дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.